Тоҷик духтар дар Миср. Ҳар ки ҷое ки бошем, бояд як нишонае аз ватан дошта бошем. Пироҳани зебои тоҷикона, нақракҳои тоҷикона ва духтари тоҷик дар шаҳри Миср, дар меҳмонхонаи Радамис. Духтари тоҷик шакари, духтари тоҷик дигари. Хоб, резюме шуда маъқул шид. Духтаро, ростшан, ягон либос ба либоси миллии мо намебироя. Ира бинед, ҳар ки ҷое ки бошем, либосҳои миллии мо дигаре. Пурсидесам, мегӯян, ин либосҳои куҷо? Чӣ мефтанд номаша? Гулгардиё. Ина, эна, ана духтари ҳуча чи моам, чӣ қадар бо мара либоси миллӣ мезеба. А ҳоз баъд бугу, меги чӣ таъриф мекунам. Дина духтарак дар автобус шиштагӣ будем, гуфт: «Ман шуморо куҷо дидагиям? Шумо случайно модель нестем?» Гуфтум: «Ҳо». Гуфт: «Ярз, ман як ката шуморо дидам, аммо тарзи духти шумо да маъқул шид, дузанда». Ман гуфтум: «Духтак бисёре қада буд имрӯз, бояд духтараки казашка аз Қазоқистон ҳамрам». Гуфт ки шумо модель нестем, қаду бастум ҳаматон монанд. Гуфтум: «Ҳо, ман модель, блогер бо ман саҳифаҳои шуморо тамошо мекунам». Бисёр хурсанд шидам. Подписчикои хушрӯи ман, ман омадам, ки шуморо пляжа нишон бидам. Тарабхонае, ки мо хӯроки шомона мехӯрем, дар назди як баҳри калон, баҳри Сирх ҷойгир аст. Инҷа пляжа. Ана духтари тоҷик. Ана пайкари оча эчи буд. Га меҳмонхонаи шумо нишонтон будам. Бибинед, Юсуф омадестай. Бибинед, иёли нимшай. Ҳозир мо дар мошинчо мешинем, мерем. Анаки, подписчикои ҷунум, ҳамроҳи дӯстон омадем Тобон хонум ба хӯрдани хӯроки шом. Заказ кардем супчик. Имрӯз ба тарабхонаи Ҳаял омадем. Иҷа чанд намуд тарабхона дорад, на выбор, хитон кадомеро ки интихоб мекунем, беҳад бамаза. Баром ҳози якумда мо супчик, салат заказ кардем, ҳозир баҳогузорӣ мекунем. Бо нозу тарона омадам ба шодиёна. Мерава дароз хонум бози хона, гулдона ба дона бидиҳед шодиёна. Мерава дароз хонум бози хона. Чӣ хеле ки ваъда дода будем, якум хӯрокша мешашем. Суп, беҳад супи бамаза, дар дунуш макаронча дора, нас дора, нахи дора. Бовар кунӣ, мазаш да гап нест. Чизе ки заказ мекунем ку, ҳамҷа омадаем, бидун дасташ софи бинасенш, чунки иҷа бешотай 22 ресторан дора дохили ҳамин гостиницаи Радамис. Чӣ намудин? Оз мо да Ҳаял шидагием. Дӯстон, ростӣ хостем як чишмода бигӯм, ки ростӣ ман орзу доштам бисёр, ки як бор ҳамин шаҳри Мисрро ай наздикӣ бинам. Медонем барои чӣ? Ёди шумо боша, вақте ки филми Ҳазрати Юсуф баромада буд, ман намедонам, рости, навор дар ҳамин ҷо шидагия ё ки дар Эрон, ҳунарманди эронӣ буд ва ин қисса ҳақиқат дорад, чунки паёмбари бузурги мо Ҳазрати Юсуф алайҳиссалом подшоҳ шудагиянд дар ҳамин давлати Миср. Ва ман бисёр баъд ҳамин кино орзу мекардам, ки як бор ақаллан ҳамин шаҳри Мисрро бинам. Ва ташаккур ба ташкилкунандагони тури мо, ки мо ин сарзамини муқаддасро дидем. Ва имрӯз ман хеле ҳам шод ҳастам, ки он шаҳре, ки ман орзуша доштам, имконияти хуб барои ман доданд, боварӣ карданд. Ташаккур ба шумо. Дар ҳақиқат, албатта, ки ҳама вақт барои ман аввалаш ватани биҳиштосои ма Тоҷикистонҷона ва баъдан мо метавонем, ки барои як ҳафта дамгирӣ, барои дигар давлатҳоро дидан. Чӣ хеле ки мегӯянд, ки ҷаҳонбинӣ бо хуб аст, ба шумо тавсия метавам. Метавонед, ки ба турагентство рафта муроҷиат кунед аз Душанбе, Хуҷанд, Қурғонтеппа, Кӯлоб. Рӯзи, боз таъкид мекунем, 18-ум тур доранд, рӯзи 25-ум. Аллакай 18-умш ками дигар ҷо монд. Кадоме ки успеть кард, метавонанд, ки муроҷиат кунанд ба саҳифашон. Анаки подписчикои ҷунум гуфтестен, ки апаҷон, ҳозир дар Миср дам гирифтестен, ба коротона чӣ хел пеш мебарен? Чӣ хеле ки медонен, даромади ман на фақат ки аз самти моделиву блогерӣ, балки ма бо ба ин ҳама нигоҳ накарда, вақти холигӣ меом, бисёртар бега ма кори ширкати Фаберликро ма пеш мебарам. Ман шуморо гуфта будам, ки тамому авлоду аҷдоди ма дар ширкати Фаберлик кор мекунад. Боз ма ба шумо духтари амакии худ ма, апаҷон, ма тавсия метавам, дар командаи худмона бигем, устоди ҳамаи мо апаи Мадинаҷонай, бидуни регистрация кунед. Шумо дар кадом давлате ки боше набоше, шумо фақат телефон, Ватсап дар кораи. Тамом, духтарако, фақат ами ай 6 моҳ то як сола ждать кунед, иншалло, ки миллионер мешен. Инам хеле ранги мо бояд путёвка ба путёвка мегардем. Бисёр саволҳое ки мешавад, маро мегӯянд, ки апаҷон, чӣ хел ай ширкати Фаберлик вақте ки харид мекунӣ, баъдан та ойлик мегирӣ? Як чима шуморо бигӯм, духтаро: ҳамин шумо хонатонда шампун, собун ё ки умуман ягон чига харид мекунед, ҳо, даже мумкин шояд қиматтарак аз ширкати Фаберлик боша, вақте ки шумо харид мекунед, ҳам бонус шумода ҷамъ мешавад, ҳам 21 рӯз пас ойлик мегиред. Ойликҳош аз 6000 то 25 000 сомон, иншалло, ки рӯз ба рӯз бо то миллиону миллиардҳо мешавад. Ҳама шумо плюс бо маҳсулотош ҳамаш ҳалол мебошад, сертификат доранд ва шумо да плюс мешавад. Просто магазинтонро алиш мекунед. Барои ҳамин зани муваффақ шидан шумо аҳамият дода бошед, ки кадоме ки дар ширкати Фаберлик кор мекунад, чӣ хел дар роскошь бигем зиндагӣ мекунад: хонаву дар, мошин, хеле сафар ба чанд давлатҳо меравад тамоми директорон, барое ки оно ай вақташ меҳнат кардан, сабр кардан. А шумо мехоҳед, ки дар кор кунед, ойлик биред? Не, ҳамин максимум ай 6 то як сола, иншолло, сабр кунед, соҳиби ҳама чӣ мешем. Гапа бисёр намекунем. Как раз ҳозир мо командаи нави худмон ҷамъ кардаистем. Кадоме ки ҳозир регистрация мекунад, бепул ҳами ссылкара биҷиқен ё ки рақамҳои Ватсап, дар командаи ма, дар командаи духтари амакии ма медонед, регистрация мешен бепул. Иншалло, ки шумо фақат шустра хоҳиш ба кор дошта бошед, соҳиби ҳама чӣ мешед. Оиди маълумоти бештар метавонед, ки ба худшон муроҷиат кунед. Бисёре нависистанд, ки апаҷон, ба саҳифаи Easy Booking менависем, ҷавоб наметаҳанд. Бовар мекунед, бисёр одамо хоҳиши ба ин тур омадан надоранд ба шаҳри Миср. Ман шумо чӣ гуфтаниям? Дар Тоҷикистони хушрӯи мо на фақат якта турагентствое. Ширкати Флайтеҷ ҳамроҳи Шармелшейх бигем контракти худшонро бастанд. Прямой рейс ай Тоҷикистон, Душанбе, рост ба шаҳри Миср меоед шумо. Ин мисол, дар пеши хонаи ман чандта турагентство ай, ман метавонам бирам, дар любойташ муроҷиат кунам. Ҳамашон як нарх навоа доранд. Қувват бар тавоноӣ. 7 рӯз местен, гостиницаи пеши пешитон фора, гостиницаи нормальный, ҳамаш уҷа нарх навошон ҳастанд. Барои он шумо метавонед дар любой точкаи турагентство рафта муроҷиат кунед, ай кадом шаҳр, ноҳиё ки набошед. Хоҳиш, суханҳои маро хушрӯ гӯш кунед ҳатман. Медонед чӣ, подписчико, хубтараш рӯзи шанбе насиб, иншолло, бегонитарако ман прямой эфир мекунам оиди турагентство. Чӣ саволе ки дошта бошед, чанд сумда меоед, шаҳри Миср чӣ хелай, чанд қа пул овардан дар кор, тилло, духи, баъд чӣ мегӯянд, чизе ки шумо дар корай, ҳамаша савол дошта бошед, ман прямой эфир мекунам, шумо саволотонам тема, дар саволои шумо ҷавоб медиҳам. Хел хиёл мекунам, хубтар мешавад. Барои ҳам рӯзи шанбе прямой эфири мара бегонитар интизор бошед. Дар ҳамаи саволои шумо оиди тур, оиди Миср ҷавоб медиҳам, иншалло. Боқӣ шаби ҳамагӣ хуш. Сторисое ки пагаҳ мешавад, интизор бошед. Аз шумо дастгирӣ кардан хоҳиш, дастгирӣ кунед, лайк кунед, сторис кунед, отметить кунед мара, поделиться кунед, барои дӯстотон рой кунед, ки биё, мо и шаҳр бирем. Бароям ташаккур барои дастгириётон. Кӯҳи.